بسم الله الرحمن الرحیم. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар наҳори имрӯза мо оид якчанд таъбири хобҳо гап мезанем. барои ҳамин дар видео якта лайк монед, дар як ҷо ба ҳазур нишаста видеоро то охир тамошо кунед. ба шумо тамошои бофароғат таманно дорем. миҷгона ММ нависондаанд: рӯймоли сафед дар хоб чист? ҷавоб медодед. рӯймол ва болиш дар хоб таҷассумгари хизматгор аст. аз чӣ гуна будани ҳолати ин ду чиз вазъи хизматгор вобастагӣ дорад. агар рӯймол сафед бошад, хизматгор покиза мебошад. агар рӯймол сиёҳ бошад, хизматгор баръакси ин аст. сабр олиҳаи зиндагист. нависондаанд: салом алайкум бародари аҳли ислом, ман ҳомиладор ҳастам ва дар хобам дидам ки як одам, намедонам мард буд ё зан, ду тасбеҳи кабуд ба ман медиҳад. рӯзи дигар хоб дидам як навдаи дарахте гулҳои сафед шукуфтааст. илтимос ҳамин таъбири хоби маро тезтарак ҷавоб мегуфтед. илтимос. шада ё ин ки донаҳои тасбеҳ. дар хоб дидани шадаҳо нишонаи бойгарӣ ба роҳи осон ба даст омада ва ҳамзамон дониши беҳуда аст. агар шада дар фарш пош хӯрад, нохушиҳо пеш меояд. навдае ки гулҳои сафед доранд дар хоб шаҳодати осудагӣ, фароғат ва вохӯрии деринтизор бо шахси дӯстдошта аст. гулҳои шикаста дар хоб нишонаи бадбахтиву андӯҳ ҳастанд. чидану шикастани гул дар хоб ҳамчун амалҳои нодуруст таъбир мегардад. дилноза валиева нависондаанд: салом, дар хоб либосшӯӣ кардан дар хонаи бегона чӣ маъно дорад? ва алайкум салом. дар хоб либосшӯӣ кардан аз ғаму андӯҳ ва ташвишҳо раҳо ёфтан аст. умарҷон шарипов нависондаанд: ҳангоме ки менависем илтимос ҳамира бехато бинависем, хонданаш беҳад мушкил аст. раҳмати беҳисоб бародар, аз номи як хоҳари мусофир. дар хоб дидам ки девор чапа шуд. илтимос ҷавобашро мегуфтед. ба фикри ман ки ҳамхелӣ навистанӣ будай. нафаре ки дар хоб ба девор такя мекунад, дар зиндагӣ аз шахси воломақоме вобаста мегардад. дар назди худ девор хоб дидан ҳушдор аз мушкиливу хатарҳои дар пеш истода аст. аз девор афтидан дар зиндагӣ гуноҳи бузург содир кардан ва барои ин ҷазо гирифтан аст. нигора рискалиева нависондаанд: шонаи бисёр дар хоб чӣ маъно дорад? шона дар хоб некиву хайр аст. ҳамзамон нишонаи шахси боадолатро дорад. дар хоб шона кардани мӯй нишонаи шодию хурсандиро дорад. агар касоне ки бошанд бихоҳанд тезтарак ҷавоб бигиранд, мо номерои ватсапа мемонем. ҳатман бинависед, тезтарак ҷавобтон метем. дар ҳамин ҷо видеои имрӯза ба анҷом мерасад. боқӣ худованд ёру мададкори шумо бошад.